ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Тобови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян оиди рақиби дар пеш истодаи худ Дэн Хукер фикрашро баён кард. Биёед суханҳои Арманро гӯш мекунем. Дэн Хукер ҳамчун одам ба ман писанд нест. Ба назари ман ӯ инсони паст аст ва ман чеҳраи ӯро шикастан мехоҳам. Лекин ман кӯшиш мекунам ки ҳамаи ғазаби худро дар ҷанг бар зидди ӯ дар дохили октагон барорам, то ин ки пеш аз худи муҳориба ягон кор рух надиҳад. Ӯ яке аз ҳамон ҷангвароне ҳаст ки ба ман писанд нест. Ӯ бисёр гап мезанад, лекин кам амал мекунад. Мо бо ӯ бояд ки моҳи июн меҷангидем, гуфтааст Царукян. Ва дӯстон, бояд гуфт ки байни Арман Царукян ва Дэн Хукер аллакай чанд муддат мешавад ки бадбинӣ аст ва акнун онҳо рӯзи 22 ноябр дар октагон вохӯрда ҳамаи корро ҳал хоҳанд кард. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. Чемпиони пешинаи вазни 63 кг UFC Шон Омели бо ишора фаҳмонда дод, ки зидди Умар Нурмагомедов муҳориба гузаронидан мехоҳад. Умар дастаи хеле хуб ва машҳур дорад ва ӯ дар ҳақиқат ҷангори хеле сахт аст. Ӯ таҷрибаи хуб, зарбазании хуб ва греплинги хуб дорад. Ӯ ҳамаи малакаҳои даркориро дорад. Фикр мекунам, ки ӯ яке аз беҳтарин ҷангварони вазни 61 кг ва шояд ки беҳтарин ҷангори вазни 61 кг аст. Ҳозир вазъият хеле шавқовар аст. Акнун Умар муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ мегузаронад? Ман низ ба монанди Умар муҳорибаи таъиншуда надорам, гуфтааст Омели. Ва дӯстон, ҳамин гуна Омели фаҳмонда дод, ки ӯ ва Умар муҳорибаи таъиншуда надоранд ва метавонанд ки зидди якдигар муҳориба гузаронанд. Ногуфта намонад, ки Умар Нурмагомедов чанд рӯз пеш Марио Баутистаро шикаст дод ва хабар дод, ки муҳорибаи навбатии худро моҳи январи 2026 мегузаронад. Худи шумо муҳорибаи Умар зидди Шон Омелиро дидан мехостед ё не? Менеҷери Ислам Махачев Али Абдулазиз боварӣ дорад, ки агар Ислам Махачев Ҷек Дела Маддаленаро шикаст дода тавонад, пас бузургтарин ҷангвар дар ҳама замон мешавад. Ислам Махачев беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн аст, аммо агар мо оиди ҳама замон гап занем, пас агар ӯ Маддаленаро шикаст диҳад, рекорди Андерсон Силваро такрор мекунад ва ғалабаҳои пайдарҳами Ислам 16 то мешаванд ва як ғалабаи дигар рекорди нав мешавад ва Махачевро бузургтарин ҷангвар дар таърих номида мешавад, гуфтааст Абдулазиз. Ва дӯстон, чӣ гуна ки аллакай медонед, муҳорибаи Ислам Махачев зидди Ҷек Дела Маддалена дар вазни 77 кг мегузарад ва факти аҷиб дар он аст, ки танҳо як ҷангвари вазни 70 кг дар вазни 77 кг чемпион шудааст, BJ Penn. Лекин ӯ аввал дар вазни 77 кг чемпион шуд ва баъд дар вазни 70 кг. Барои ҳамин агар ки Ислам Махачев дар вазни 77 кг чемпион шавад, пас ин кори беназир мешавад, чунки ҳоло ягон кас ягон маротиба аввал дар вазни 70 ва баъд дар вазни 77 кг чемпион шудагӣ нест ва Махачев метавонад аввалин чунин ҷангвар ва чемпион шавад. Ба фикри шахсии шумо, Ислам ин корро карда метавонад ё Ҷек ӯро манъ мекунад? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.